боз аз распродажа бисёр чизҳои мардона харидорӣ кардем барои шавҳарам. Мана ин футболка 100% таркибаш пахта дар Бангладеш истеҳсол шудааст бо закази Faberlic 639 рубл. Ин футболкаи остин дароз, нархаш 799 рубл. Ин ҳам таркибаш 100% пахта аст бо закази Faberlic дар Бангладеш истеҳсол шудааст. Бисёр писанд омад. Размирашам ҳамаш размир туғри шуд. Инаш футболкаи поло, яъне воротникдор. Инам таркибаш 100% пахта аст. Нархаш 719 рубл бо распродажа. Ҳамаш размир омадагӣ аст. То есть размири ҳама калонаша гирифтем 58 ва ҳамаш чен омад. Боз гирифтем шим, номаш карго, то есть шим карго. Матоаш, яъне материалаш бениҳоят мулоим, то есть мягкий, ба монанди костюм. Ба шавҳарам писанд омад, чунки крояш, то есть чокаш рост аст, танг нест, поянаш кушода аст, аз ду бар киссаҳо дорад. Бисёр миннатдор аст компания Faberlic, ки бо чунин маҳсулотҳо моро таъмин мекунад. Ҳамчун як гипермаркети калон аст. Ғайр аз косметика мо боз метавонем ин гуна либосаҳоро бо нархи арзон ва качествои хуб харидорӣ намоем. Раҳмат ба диққататон.